دوستان عزیز میخواهید که زبان روسی را خیلی زود آموزید. این طور باشد از اودیو کتاب ما استفاده برید و با کمک این کتاب زبان روسی را آموزید. کتاب ما از گراماتیک، словарь، разговорник، دیالوگ ها با زبان تاجیکی و با زبان روسی عبارت است. کتاب برای همه تلفن می شود: اندروید، آیفون، پلانشت و حتی که در کامپیوتر نیز استفاده برده می توانید. اگر خواندن کتاب به شما معقول نباشد، اگر شما می توانید اودیوی او را گوش کرده این کتاب را پر آموزید. برای خریداری کردن این کتاب به همین نامری که در اکران معلوم است با طریق واتساپ، تلگرام، ایمو، وایبر مراجعت کنید. اگر معلومات به شما کم تری کند، سلکه که در اپیسانی آن همین ویدیو هست از همونجا شما درباره کتاب پر معلومات گرفته می توانید. ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо ва ба дарси забони русии мо. Инак дарси имрӯзаи мо дар бораи падешҳои забони русӣ аст. Дарси аввал аст ва дар ин дарс мо абзор дар бораи падешҳои забони русӣ гуфта мегузарем ва шумо дар ин дарс мефаҳмем ки падешҳоро мо дар куҷо истифода мебарем ва чӣ хеле мефаҳмем ки кадом калима ба кадом падеш дахл доранд, кадом предлог ба кадом падеш дахл доранд, кадом савол. Умуман абзор дар бораи ҳамаш дар дарси аввал гуфта омӯхта мегузарем ва дар дарсҳои дигар, дар дарси дуюм, сеюм, умуман дар дарсҳои давомӣ мо ҳар як падешҳоро бо тамоми қоидаҳош омӯхта мегузарем. албатта ҳамаи ин бо дастгирии шумост. дӯстони азиз, хуб, падешҳо дар забони русӣ 6 тоянд. ҳар як падеш бо худаш калимаҳои ёридиҳанда доранд. дар ин ҷо якта калимаи ёридиҳандаи ҳар як падешро овардаги ҳастам ва саволҳо доранд. ҳар як падеш ва саволҳош дар экрани шумо маълуманд ва дар ҳар як падеш предлог, пешояндо ҳаст. предлоги ин пешояндо мешаванд. предлогҳо низ дар экрани шумо маълум ҳаст. ҳозир мегузарем. хуб, аввалин падеш ин именительный падеш ҳаст. калимаи ёридиҳандааш есть. бо саволҳои кто, что истифода бурда мешавад. кто, шторо шумо медонед дар имя существительный, яъне дар исм истифода бурда мешавад. умуман падешҳо асосан бо местоимение, бо предлагательный, бо существительный. местоимение ин ҷонишинҳо, предлагательный ин сифат, существительный ин исм. бо ҳамин сетаи ҳамин чизе ки гуфта гузаштам бениҳоят вобаста ҳастанд, бениҳоят сахт вобаста ҳастанд ва бо ҳамоно истифода бурда мешавад. албатта ҳамаи инҳоро дар дарсҳое ки дар бораи ҳар як падеш пурратар маълумот дода мегузарам мефаҳмем ки чист. хуб, имя гуфтем ки именительный падеш бо саволҳои кто ва что аниқ карда мешавад, истифода бурда мешавад. ва дар именительный падеш предлог нест, яъне бо без предлога. ягон предлог дар именительный падеш нест, пешоянд. хуб, дуюм падеши мо ин родительный падеш ҳаст ва калимаи ёридиҳандаи родительный падеш ин нет, ин отрицательный аст, нет. хуб, бо саволҳои кого, чего. кого, чего. хуб, предлогҳош дар родительный падеш аз ҳама предлоги зиёд дар байни падешҳои забони русӣ ин дар родительный падеш аст. хуб, баъзе предлогҳо ҳаст ки дӯстони азиз ба ду, баъзе вақтҳо ба се падеш истифода бурда мешавад. ҳозир мебинем. хуб, якум предлог ин без. без, возле, до, из, около, от, подле, с, у дома, с дома, с машина. ино предлогҳо ҳастанд, пешояндо. дар забони русӣ пешоянде ки аз ҳама бисёр истифода бурда мешаванд дар, ба ҳамин чизо ҳаст. асосан дар, дар хона, дар мактаб, дар кӯча, дар мошин. дар забони русӣ инҳо зиёданд.
мисол дар родительный падеж дидед ҳамин қадар предлог пешоянд дод без, возле, до, из, около, от, подле, с, у. хуб падежи сеюми мо ин дательный падеж аст. дательный падеж ин падежи бениҳоят душвор ҳаст ва бо саволи дат бо калимаи ёридиҳандаш калимаи саволи дат. хуб дат ин албатта додан ин глагол ҳаст феъл додан. хуб вапросе бо саволҳои каму чиму ба кӣ додан ба кӣ додан ба чӣ додан чӣ додан кӣ додан ҳамин хеле як аҷоиб ҳаст қоидаҳош дар дательный падеж салакак душвор ҳаст но иншоалло дар дарси оянда бо шумо дида мегузарем ва фикр мекунам ки шумо аз ҳамон дарс мефаҳмед дар бораи дательный падеж пурра. хуб маълумот мегирем. предлоги яъне пешояндҳо дар дательный падеж дутоянд ин к ва по. к по. хуб дигар падежи мо ин винительный падеж. падежи бениҳоят осон бо калимаи вижу видит глагол видитро яъне вижу дигар дар замони дигараш ин вижу замони ҳозира. хуб вапроси бо саволҳои кого что. я вижу кого я вижу что ты видишь. умуман бо ҳамин саволи кого ва что муайян карда мешавад. хуб дар аввали дарс ба шумо камтара гуфтам ва дар мобайни дарс мегӯям ки падежҳоро дар забони русӣ мо бо ҳамин саволҳош мефаҳмем. дӯстони азиз бо саволҳош бо ҳамин саволҳое ки дар экран маълум ҳаст кто что кого чего кому чему кого что бо ҳамин саволҳо мефаҳмем ки кадом калима кадом ибора ба кадом падеж дахл дорад. аз хотир набароред. ягон вақт бо саволҳо мефаҳмем ки кадом калима кадом ибора ба кадом падеж дахл дорад. ва иншоалло дар дарсҳои оянда ман дар бораи инҳо пурра маълумот метиҳам ва ба ҳамаи шумо фаҳмотар мешавад. хуб винительный падеж бо предлогҳои под, за, про, через, в ва на. бинед дар бораи предлоги в ва на мо дарс баровардагӣ ҳастем ва дар бораи ҳамин ҳарду предлог ин предлог ба винительный падеж медарояд. ҳамагӣ 6 предлог ҳаст яъне под, за, про, через, в ва на. бо саволи кого ва что истифода бурда мешавад. ин аз ҳама осонтарин падеж дар забони русӣ ин винительный падеж ҳаст ва аз ҳама бисёр истифода мебурдагӣ падеж ҳам ҳамин аст. бинед дар тамоми ҷо пашти падежи винительный падежро истифода мебаред. хоб шумо чиро мебинед? мисол я вижу автобус. ман автобусро дида истодам. я иду на работе. ман ба кор рафта истодам. ин винительный падеж аст. предлоги на. хоб творительный падеж ин панҷум падежи мо творительный падеж бо савол ёки бо калимаи ёридиҳандаш ин доволен. творительный падеж доволен. хоб саволи ки дар творительный падеж истифода бурда мешавад ин кем чем ҳаст. кем чем. хоб предлогҳош бубинед ки дар ин падеж ҳамагӣ 5 тоянд. за, между, над, под, с. бинед предлоги с дар родительный падеж ҳам ҳаст. ман дар аввали дарс гуфтам ки баъзе предлогҳо ҳаст ки ба дигар падежҳо низ дахл доранд. ба дигар падежҳо низ истифода бурда мешавад.
ва ҳамун вақт агар ҳамин предлогати биёяд, агар мо мефаҳмем ки аз дарбораи гап дарбораи чӣ рафта истодааст ва бо албатта ҳамин саволаш мефаҳмем ки кадом падеж ба дахл дорад, на он ки аз предлогаш. хуб, творительный падеж калимаи ёридиҳандаш доволен бо саволҳои кем, чем ва предлогаш за, между, над, под, с. ва охирон падежи мо, падежи шашум, ин предложный падеж аст. Предложный падеж ин падеже ки баъди винительный падеж дуюм ҷоба меистад ки бисёр истифода бурда мешавад. хуб, калимаи ёридиҳандаш феъли говорит. хуб, вопросе саволҳо бо саволи о ком, о чём. О ком говорит, дарбораи кӣ гап мезанӣ, дарбораи чӣ гап мезанӣ. дарбораи ягон шахс гап зада истода бошед, яъне о ком говорит, дарбораи кӣ, дарбораи ягон чизи дигар гап зада истода бошед, о чём говорит. Ин предложный падеж мешавад, дӯстони азиз. бо ҳамин саволаш мефаҳмем ки кадом ибора, кадом ҷумла ба кадом падеж дахл дорад. хуб, предлогҳош, яъне пешояндҳо дар ин падеж 5 тоянд ва ин якумаш предлог в, дар ба забони тоҷикӣ тарҷума мешавад, о, об, на, при. бубинед, предлоги на дар винительный падеж ҳам ҳаст ва дар предложный падеж ҳам нест. дар инҷа мо падеж, яъне предлогҳоро дар кадом падеж мондарамонро бо саволҳояш муайян мекунем. предложный падеж ба саволи говорит, бо калимаи ёридиҳандаи говорит ва бо саволҳои о ком, о чём, бо предлогҳои в, о, об, на, при истифода бурда мешавад. схема аз сари дарс то ҳозира, мана то охири дарса як хел ҳаст ва истодааст. ман фикр мекунам ки ҳама аз худ кард. такрор мекунам, обше ҳамашро як бор гуфта мегузарам. хуб, дӯстони азиз, ҳозир ман ба шумо абзор дар бораи ҳамин чиз падежҳое ки гузаштем такроран гуфта мегузарам. именительный падеж бо калимаҳои ёридиҳандаш есть, саволи кто, что. родительный падеж бо калимаи ёридиҳандаш нет, отрицательный, саволяш кого, чего. бо предлогҳои без, возле, до, из, около, от, подле, с, у. дательный падеж бо саволи умуман кому, чему. калимаи ёридиҳандаш дат. предлог дутоянд к ва по. винительный падеж калимаи ёридиҳандаш вижу бо саволҳои кого, что. предлогҳои под, за, про, через, в, на ба ҳамин падеж дахл дорад. творительный падеж калимаи ёридиҳандаш доволен бо саволҳои кем, чем. предлогҳои за, между, над, под, с. ва охирон падеж ин предложный падеж аст. калимаи ёридиҳандаш говорит бо саволҳои о ком, о чём. предлогҳо в, о, об, на, при. схема аз сари дарс то ҳозир дар экрани ману шумо маълум буд. ҳар яктаи шумо бо ҳамин схемаро бояд аз худ кунед. дар тамоми ҷо ҳамин схемаро мегузоранд ва дар тамоми дарсҳои забони русӣ ба ҳамин схема ҳаст, ҳама истифода мебаранд ва шумо низ ҳаминро аз худ кунед, дар хотир доред. агар ҳозир ҳамин схемаро шумо дар хотир дошта тавонед, дар дарсҳои оянда ки ман именительный падежро бо существительный, именительный падежро бо предлагательный, именительный падежро бо местоимение дида, яъне танҳо ҳар як дарс мумкин ки ҳар як падежро мо мумкин ки дар 3-4 дарс тақсим карда гузарем. ва ана ҳамун вақте ки ман тақсим карда гузаштам, ҳамун вақт ба шумо ҳамин схема кӯмак мекунад.
барои ҳамин ҳам ман дарси аввалро ба схемаҳои забон ҳамин падешҳои падеш ба схемаи падеш бахшидам ва абзор ба шумо маълумот додам. шумо бояд ҳар якте шумо ҳамин схемаро аз худ кунед ва албатта баъд дарс ба шумо камтарак фаҳмотар мешавад. ман фикр мекунам ки аз қииниҳои падешҳои забони русӣ шумо азоб накашидед. дар ин ҷо ман чӣ қадаре ки аз дастам омад ҳамон қадар кӯшиш кардам бо ҷумлаҳо бо суханҳои соддатарин бо лаҳҷаи кӯчагӣ карда ба шумо фаҳмондам албатта, ва дар дарсҳои оянда худо хоҳад ҳар якташро адени дида бо шумо омӯхта ба ҳар якташ истода мегузарем ва баъд ба шумо метавонед дар охири ҳама дарсҳомон мумкин 10 дарс мумкин 20 дарс бошад ҳамаш як баҳогузорӣ кунед ва раҳмати худро баъд нависед. албатта ҳозиран ки дарси мо ба шумо маъқул шуда бошад ҳозир метавонед лайк монед. агар маъқул набошад агар илтимос тукмачаи unlike-ларо не просто дар комментария нависед ки ҳамахел гуфта. дар ҳақиқат душвор аст падешҳо дӯстони азиз, дар ҳақиқат душвор аст. барои ҳамин ҳам шумо дуруст фаҳмед. ба он хотире ки падеш душвор асту шумо фаҳмида натавонистед ин айби мо нест, зеро ки худи русҳо дар истифода бурдани ана ҳамин падешҳо азоб мекашанд. худи онҳо азоб мекашанд ва даже фаҳмонда наметавонанд ки чӣ хел ҳаст, дар кадом падеш чӣ тавр истифода бурда мешавад ва дар бораи ҳамин чиз пурсед. 90%-шон пашти намедонанд ҳама падешҳоро, зеро ки грамматикаи забони русӣ айнан части падешаш бениҳоят душвор аст. дар местоимениҳо, дар предлагательни, дар существительниҳо истифода бурданаш бениҳоят душвор аст ва бояд шумо низ ҳаминро дарк намоед ки мо тоҷик ҳастем ва грамматикаи мо умуман дигар хел ҳаст ва бо грамматикаи инҳо агар мутобиқ кунем агар умуман фарқ мекунад ва мо азоб мекашем. албатта но худо хоҳад дар дарсҳои оянда якта ба якта вақте ки омӯхтем ҳамашро омӯхта мегузарем. хуб дӯстони азиз, бо шумо ман Лутфулло Илмуродов будам. агар ягон савол пайдо шуда бошад дар комментария нависед. хайр, то дарсҳои дигар дар паноҳи худо бошед. хайр. дӯстони азиз, мехоҳед ки забони русиро хеле зуд омӯзед? ин тавр бошад аз аудиокитоби мо истифода баред ва бо кӯмаки ин китоб забони русиро омӯзед. китоби мо аз грамматика, словар, разговорник, диалогҳо ба забони тоҷикӣ ва ба забони русӣ иборат аст. китоб барои ҳама телефон мешавад: Android, iPhone, планшет ва ҳатто ки дар компютер низ истифода бурда метавонед. агар хондани китоб ба шумо маъқул набошад, агар шумо метавонед аудиои ӯро гӯш карда ин китобро пурра омӯзед. барои харидорӣ кардани ин китоб ба ҳамин номере ки дар экран маълум аст бо тариқи WhatsApp, Telegram, Imo, Viber муроҷиат кунед. агар маълумот ба шумо камтарӣ кунад, ссилкае ки дар описани ана ҳамин видео ҳаст, аз ҳамон ҷо шумо дар бораи китоб пурра маълумот гирифта метавонед.